мана бародаро як сари дигар буқачаи 10 моҳа, буқачаи сементали расиски ай бародаро 10 моҳа буқача. Мошоалло буқачаи фасонай хурдан саломатиш ба дараҷаша ягон камбудӣ надорад. Масъалаи хурдан саломатиш да. Расиски сементалай гувои расиски бачашай бародаро чиста сементали тозашай бародаро. Мана тамошо кунем, касе да маъқулай занг зада харидорӣ кунем бародаро. Ина аҷоиб буқачай. Поча баландай, паҳмай, дурозай, ҳама ҷиҳата буқай бародаро. Ина тамошо кунем, касе да маъқул бошад занг зада харидорӣ мекунем. Ина қафоғош паҳмиш, паҳми кунша тамошо кунем бародаро. Ина ай тарафшам буқачара тамошо кунем бародаро. Ина мошоалло буқачай. иншоалло касе да маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ мекунем. любой ҷо дастафкашам ташкил карда метавонем. Дастафкаш бе проблема бародаро. нархи буқача бошад бародаро 16800 сомонӣ. 16800 сомонӣ плюс дастафкаш ҳам дорад. бисёр не кам тарак бошадам муомила карда метавонем. гирифта баракат ёбем. 16800 сомонӣ бародаро. боз муомила дорад плюс дастафка айдари хонатон қабул мекунем. соқу саломат. касе да маъқул шуда бошад занг занем, муомила карда тем гирифта иншоалло бонӣ кунем, баракат ёбем бародаро. ина буқача аҷоиб буқачаи фасонай бародаро. 10 моҳа буқачай. ина почашам бародаро 20-25 литр шири хушрӯ дорад. буқача то наздикира шира задагай бовар кунем. ширдаш сер шудагай, иликшам пурай. одами гирифтаги аввал парвардигор, лекин хушрӯ баракат меяд. беҳад моли тозай бародаро, бе нуқсай. гирем баракат ёбем бародаро. маъқул шудаги одам занг занам, муомила кунем, гирифта баракат ёбем бародаро.